дар яке аз ибодатгоҳҳои шаҳри Қундузи Афғонистон таркиши шадид ба амал омад. ҳодиса боиси ҳалокати 33 нафар ва захмӣ шудани 43 каси дигар шуд. 2 рӯз қабл низ дар шаҳри Мазори Шариф таркиши шадид рух дода боиси ҳалоку захмӣ шудани нафарони зиёд гардида буд. дар штати Вашингтони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тирпаронӣ ба амал омада бар асари он 3 нафар ҷароҳат бардошт. бино ба маълумоти кормандони мақомоти полис, ҳодиса дар назди яке аз муассисаҳои таълимии қисми шимолу шарқии Вашингтон рух дод. вазъи саломатии захмиён номаълум боқӣ мемонад. атрофи ҳодиса аз ҷониби полис муҳосиба гардида, ҷинояткорон мавриди ҷустуҷӯ қарор доранд. дар натиҷаи истеъмоли ғизо дар шаҳри Хиракатаи Япония 33 донишҷӯи яке аз коллеҷҳо заҳролуд гаштанд. ҳодиса дар қисми ғарбии кишвар рух дода, донишомӯзон баъди истеъмоли хӯроки шом худро якбора бад ҳис карданд. айни ҳол ҳамаи заҳролудшудагон дар беморхона қарор дошта, вазъи саломатии 4 нафари онҳо вазнин нишон дода мешавад. донишҷӯён иброз медоранд, ки онҳо гӯшти мурғи дар об ҷӯшондашударо истеъмол карданд. сокинони Мексикаро гармии шадид фаро гирифт. ҳарорати ҳаво ба беш аз 40 дараҷа расида, давоми 10 солаи ахир чунин гармӣ бори аввал ба қайд гирифта мешавад. вобаста ба гармии бесобиқа, ҳукуматдорон дар даҳҳо минтақаҳо дараҷаи зарди хатарро эълон намуда, аз сокинон дархост намуданд, ки ба кӯчаҳо набароянд. ғайр аз ин, ҳарчи бештар об нӯшида, вақти зиёди худро дар соя сипарӣ кунанд. тибқи маълумоти кормандони маркази ҳавосанҷӣ, чунин гармии шадид давоми 1 ҳафтаи дигар идома меёбад. созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба сокинони сайёра тавсия медиҳад, ки аз доруҳои зидди вирусии Paxlovid истеҳсоли ширкати Pfizer истифода баранд. мувофиқи тавсияи табибон, танҳо онҳое истифода баранд, ки ба вируси сабуки COVID-19 гирифтор шуда, хатари дар беморхона бистарӣ шуданро доранд. аз рӯи маълумоти созмони ҷаҳонии тандурустӣ, ташхиси 3 озмоишгоҳ исбот намуд, ки ҳаби Paxlovid бар зидди вируси намуди нав бо номи Омикрон натиҷаи мусбат нишон дод. доруи мазкурро ҳамчунин намояндагони агентии назорат дар соҳаи дорувории Иёлоти Муттаҳидаи Амрико низ барои истифода иҷозат доданд. бар асари садамаи мудҳиши нақлиётӣ дар Арабистони Саудӣ наздики 10 нафар ба ҳалокат расид. тавре маълум гардид, садамаи автобуси мусофирбар дар шоҳроҳи байни Маккаву Мадина рух дода, дар натиҷаи он ҳамчунин зиёда аз 40 каси дигар ҷароҳат бардошт. 3 нафари захмиён дар ҳолати вазнин қарор дошта, то ҳол сабабҳои рух додани садама маълум карда нашудааст. дар вилояти Форёби Ҷумҳурии Исломии Афғонистон боришоти пайдарпай борон обхезии шадидро ба миён овард. бар асари обхезӣ 5 нафар ба ҳалокат расида, 3 каси дигар бедарак гардид. офати табиӣ садҳо бинои истиқоматӣ ва дигар иншооти маъмуриро вайрону валангор намуд. обхезӣ дар натиҷаи боришоти беисти борон, ки таи чанд рӯз боз дар ин ҷо идома дорад, ба амал омад. дар музофоти мазкур заминҳои кишоварзӣ, роҳҳои мошингард ва дигар зироатҳо зери обу гил монданд. дар як қатор кишварҳои Аврупо аз ҷумла Черногория, Сербия ва Хорватия заминларза ба амал омад. мутахассисон қувваи ҷунбиши қишри заминро мутобиқи ҷадвали Рихтер 5.5 дараҷа арзёбӣ намуданд. бар асари ҳодиса 1 нафар ба ҳалокат расида, 2 нафари дигар ҷароҳат бардошт. тибқи маълумоти васоити ахбори оммат, дар қисмҳои назди соҳили Хорватия аз ҷумла минтақаҳои сайёҳӣ сокинон оҷилан тарки манзил намуданд. ҷунбиши қишри замин чанд сония давом кард. баъзе кишварҳои Балканро зилзилаи шадид такон дод. офати табииро сокинони Босния ва Герцеговина эҳсос намуданд. сокинони Балкан дар таҳлука афтода, манзилҳои худро тарк намуданд. зилзилаи шадид боиси харобу валангор шудани даҳҳо бинои истиқоматӣ гардид. дар натиҷаи офати табиӣ 1 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо тани дигар ҷароҳат бардоштанд. дар пойтахти Сомалӣ шаҳри Могадишо таркиши шадид рух дод. бар асари ҳодиса 6 нафар ба ҳалокат расид. ҳодиса дар назди яке аз тарабхонаҳои минтақаи сайёҳии Лидо рух дод. дар миёни ҳалокшудагон як афсари воломақоми низомӣ низ дида мешавад.
шаҳрванди Бразилия Уолтер барои муддати тӯлонӣ дар як корхона фаъолият намуданаш ба китоби рекордҳои Гиннес шомил шуд. Уолтер дар шаҳри Бруски, штати Санта-Катарина зиндагӣ карда, кори худро хеле дӯст медорад. Ӯ 100-сола буда ҳар субҳ баъд аз машқҳои пагоҳи рӯзӣ ва наҳорӣ бо автомобили худ ба кор меравад. Уолтер тӯли 84 сол аст ки дар як ширкат фаъолият мекунад. фаъолияти тӯлонии ӯ дар ҷаҳон рекордӣ унвон гардида, аз ин сабаб ӯро ба китоби рекордҳои Гиннес шомил карданд. ширкати Renault Swift ки Уолтер фаъолият мекунад, ба истеҳсоли матоъ машғул аст. ӯ аз синни 16-солагӣ фаъолияташро дар ин корхона шурӯъ карда, то имрӯз дар миёни кормандон мақоми хос дорад. олимони Япония чӯбчаҳои беҳтаркунандаи таъми инсонро ихтироъ намуданд. Ин чӯбчаҳо метавонанд таомро болаззат кунанд. айни ҳол ин чӯбчаҳо мавриди озмоиш қарор доранд. чунин чӯбчаҳоро профессор Хомеи Миясига ва роҳбари ширкати истеҳсолкунандаи нӯшокиҳо Kirin Holdings ихтироъ карданд. он барои нафароне ихтироъ шудааст, ки бояд барои саломатиашон пайваста хӯроки бенамак ва белаззат истеъмол кунанд. айни ҳол дар нафароне ки парҳез доранд, озмоиши чӯбчаҳо гузаронида мешавад. баъди натиҷаи мусбат додан, тибқи нақша аз соли оянда фурӯши чӯбчаҳо ба роҳ монда мешавад.